салом, имрӯз дар ин видео чӣ хел дар аксияҳо кор кардан мумкин аст, пул кор кардан. Мисол дар аксияҳои Amazon, Facebook, Tesla, SpaceX, Coca-Cola ва дигар компанияҳо барои донистан ва пул кор кардан просто ҳамин видеоро та охириша тамошо кунед. Мо дар бинарни опсион кор мекунем. ин методро истифода мебарем дар компания IQ Option. барои чи IQ Option? Барои он ки дар онҷо аксияҳо ҳаст, ҳама аксияҳо ҳаст. барои пул кор кардан дар бинарни опсион фақат нарх куҷо рафтаниша донистан накун, яъне ки пешгӯӣ кардан накун. барои пешгӯӣ кардан шумо бояд анализ кунед графикро ва шумо боз дигар намуд анализ карда метавонед. мисол хабаре ки компания мебурад, хабар мерасонад. ҳар рӯз кварталник отчет месупоранд компанияҳо. аз хабарҳои хуб аксия қимат мешавад, аз хабарҳои бад аксия арзон мешавад. мисол компания Amazon отчет супордагӣ буд, дар отчеташ менависад ки фурӯши молҳо бисёр шуданд ва аз ин хабар аксия қимат мешавад. ва як дигар мисол компания Tesla модели нав бировардагӣ буд, бировард ва аксияи он қимат шуд. дар экрани худ дида истодед ки Apple смартфони нав бировардагӣ буд, смартфон Apple iPhone 12 бировардагӣ буд дар числаи 13 октябр, 10 ноябр. шумо дида истодед ки чӣ хел аксияш қимат шуд дар ин вақт. ман мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам, чӣ хел аксия кор кардан, ва дигар видеоҳо боз мешавад дар бораи ҳамин тема. барои он подписатсия кунед, лайк монед, комментарий данависед. хайр то боздид дар дигар видео.